الطريق لوقف الهجمة على الإسلام ягона роҳи қатъи ҳамла ба ислом ин аст ки ислом дубора ба по хезад. ба ислом ҳамла мекунанд, зеро он дар замин хобидааст. اسمه إسلام على الأرض انبطح يعني مبطوح. он аз замони суқути давлати усмонӣ, замони суқути хилофат бо пойтахти Истанбул ва ҳатто қабл аз он, аз лаҳзаи таъсиси ҳизби ваҳдат ва пешрафти туркҳои ҷавон, миллатчиёни араб ва ба ин монанд шахсон дар замин хоб аст. ислом ба замин афтод ва онро аз ҳар су латукуб карданро идома доданд. он то ба по нахезад, ӯро латукуб хоҳанд кард. الرجلين معناه أن يقف الإسلام مرة أخرى. бархеста маънои онро дорад ки ислом бояд ақида, низом ва давлатдории худро эҳё кунад, ба пешбурди сиёсат ва ҳукмронии худ шурӯъ кунад. الإسلام пас ин маънои онро дорад ки вай ба по хеста ва аз муҳофизати худ нигарон аст. аммо то даме ки ӯ дар замин хобидааст, чӣ гуна аз худ дифоъ карда метавонад? чӣ тавр ӯ метавонад аз зарбаҳо гурезад? يظل عواطفنا ومشاعرنا агар шумо рӯи замин хобида бошед, пас ҳама ҳаракатҳо, эҳсосот ва чораҳои андешидаатон рӯзе қатъ мешаванд. ولكنها تستنزف. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.